дар толори Осорхонаи марказии шаҳри Турсунзода семинар машварат бо иштироки муовини якуми директори Агентии Омори назди Президенти Ҷумҳурии Точикистон Шокирзода Шодмон Шариф, намояндагони Омори назди Президенти Ҷумҳурии Точикистон, намояндагони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Точикистон, ҳамчунин намояндагони Агентии Омори шаҳру нояҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок карданд баргузор шуд. аз ҳамин гусар карда то даҳум бояд имрӯзи мо омӯзиш мегузаронем ба шумо то рӯзи даҳуми март бояд теъдоди ба ҳисобгирандагоне ки дар сатҳи ҷамоат дар сатҳи шаҳр мегиред онро омӯзонед. мо меомӯзонем шумо ҳамхел бояд то даҳуми март аз даҳум то 5 апрел сар то сар хона ба хона гашта пурсишномаи рақами якро пур метунем. аз даҳум то 5 апрел 25 рӯз мешавад. аз 5 то даҳум ҷамоат ва шаҳр ба мақомоти маҳаллии ҳокимияти иҷроия шахсонеро ки вобаста мекунанд то рӯзи даҳум ҷамоатҳои деҳот ва шаҳр оварда ба инҳо ҳисоботи ҷамъбастиро месупоранд. аз даҳум то 15 мақомоти маҳаллии иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба агентии омор ва вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ ҳисоботҳоро пешниҳод мекунад. мо то 20 бояд ба ҳукумати ҷумҳурӣ тамоми маълумотҳои сатҳи ҷумҳуриро пешниҳод намоем. ҷиҳати иҷрои банди 52 нусха аз протоколи Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Точикистон таҳти рақами 1 аз 18 январи соли 2018 бо мақсади арзёбии нишондиҳандаи воқеии аҳолии қобили меҳнат ва бо шуғл фаро гирифтани шаҳрвандон бо супориши роҳбари дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Точикистон аз 19 феврали соли 2018 дар тамоми минтақаҳои Ҷумҳурии Точикистон тибқи дастури тартиби гузарониндани пурсиши сартосарии хонаводаҳо оид ба вазъи шуғли ҳар як аъзои хонаводаи синни аз 15 то 75 сола дар Ҷумҳурии Точикистон ки аз тарафи Агентии Омори назди Президенти Ҷумҳурии Точикистон аз 12 феврали соли 2018 дар мувофиқа бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Точикистон таҳти рақами 28 аз 12 феврали соли 2018 тасдиқ карда шудааст дар давоми 2 моҳ гузарониндани тренингҳо ва пурсиши сартосарии аҳолӣ ба нақша гирифта шудааст бо мақсади ба таври шафофият доир шудани чунин чорабиниҳо аз тарафи масъулин корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷоноб карда мешавад.